ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хӯракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ирӯза видеои худмонро сар кардем ай тарзи тайёр кардани трайфл. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад дар рӯи экран нависта мондум. грамм қатиам навистум, коса қатирам навистум. хулоса ки як намуд осон када навистум ки то ин ки хоҳарҷонои ман ба осонӣ бифаҳманд. боз як бори дигар номбар мекунам. тухм 5 дона меравад, шакар 200 грамм, рӯған 100 мг, шир 150 мг, какао 1 дона 25 грамма, разрыхлитель 1 дона 18 грамма ва орд меравад. мода духтаро 300 грамм, як косаи майда кати пур мешавад. чӣ хеле ки диден духтаро, тухма шикастем, шакара ҳамроҳ кардем, миксер кардем, баъдан какао, разрыхлитель, шир, рӯған ҳамаи ҳамиёро ба навбат андохта, аз ҳама охир орда ҳамроҳ карда хеле миксер кардем хушрӯ када, баъдан дар лист андохта пухта мегирем ба муддати 25 минут. дар инҷа боша крем тайёр мекунем. ин меваҳоро дар дарани ҳамин трайфло меандозем. дар инҷа боша чӣ хеле ки диден шефту кард, манам хел як ванилин андохтум, миксер кардестам то сахт шавиша. ва дар инҷа ман шакар ҳамроҳ кардагиам дар сливка, барое ки сахарни пудра набудак дар хона. ира шабона ман камера кардам, барои ҳамин натонистум ки бирам сахарная пудра бигирам, барои ҳамин шакар катӣ кардам. шакар катиам беҳтарин мешавад духтаро, безеб намебӯяд. чӣ хеле ки дар навор шумо дидестен. ин бисквити мо инам хеле хушрӯвак пухт. нигаҳ кунед чӣ хеле воздушне хушрӯ омадак. вақти ай духовка гирифтам, аёдам биромадак ки камера кунам, биридам ҳамара, майда кардестам. яке дар ёдам расид ки ман бисквита тайёр шудагиша камера накардам. баъд дар инҷа хай ҳамун биридагиёра барои шумо навор кардам ки ҳамин падиёми бисквитмона бубинед. ира ранги пирог борӣ кардам духтаро, ба маззаҳак мешавад. чӣ хеле ки диден шир ҳамроҳ кардем, рӯған ҳамроҳ кардем. дар бисквити ҳамин классический чӣ хеле медонед ҳечи намеравад ғайри тухм, шакар, орд, разрыхлитель. ана ира мо ҳар чизак андохтем то ин ки маззаш бамаззатар шавад. дар инҷа боша якта ҳамин шоколади воздушния майда кардам дар даруни коса. як намедонам 4 қошуқ 5 қошуқ сливка андохтума. камтарак чӣ хеле ки диден шедрай лета брида андохтум. дар даруни оби ҷӯшомадагӣ мемонам ва об мешавад. хеле глазури мо тайёр мешавад. дар инҷа кори худмонро сар кардем. таи стаканчикода аввал крем мекунем, баъдан анам хел як қошуқи аями бисквити худмон меандозем. баъди ӯ боша мева мемонем, баъди ӯ боз крем мекунем, бозам хел бисквит меандозему, боз мева меандозем. ҳам хел навбат қадӣ такрор кардан мегирем ҳамин корҳои худмона. ҳазор раҳмати калон апа ва хӯракҳои ширини ма. барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, подписатсия. кадоме ки дар канали мо нав обуна шудага, ҳазор раҳмати калон ки бовар карда подписатсия карден. хуш омаден, нури дида тоҷи сар. ва касоне ки лайк, комментария мемонед, ҳазор раҳмати калон. миннатдорум ҳар яки шумо барои ин қадар суханҳои беҳтарине ки дар комментариҳо менависен. беҳад хурсанд мешавам вақте комментариҳои шуморо мебинам. айба ин ки як рӯз мегзара бо комментария чӣ хеле ҳама комментария мемона мешава. баъд як рӯз бо видео напартои агар комментария кам мешавада. баъд бождат мекунем ки кай апа ва хӯракҳои ман дар ягон видеом комментария менависанд. агар комментария менависем фикр мекунам ки шуморо ай наздик дида бошумда. хурсанд мешам. ҳатман видеоро тамошо карден, дастгирӣ кунен апа ва хӯракҳои ширини ман, чунки ҳамин қадар кӯшишу заҳматҳои мо барои шумое ки шуморо хушҳол кунем, як рецепте монда тонем ки шумода кӯмак кунанд, ё ки дар ғарибӣ ҳастен, намедонам, ё ки табтон нохушай видеои моро тамошо карда каме ҳам боша хурсанд мешен, чунки дар комментариҳо ҳам хеле менависем. барои ҳамин гуфтестам мо ҳам беҳад хурсанд мешем вақте ки як нафара
бутонем хушҳол карда ё ин ки як касда кӯмак расонда бутонем. Аи бениҳоят ман хурсанд мешам. Ами цели ма дар ҳами зиндагӣ ҳамие ки бутонам нафарера хурсанд кунам ё ин ки кӯмак кунам. Ачи хеле ки шумо медонен ютуб ягон хел пул да ягон кас наметия. Ай вақте ки монетизатсия куштага пул наметия ютуб. И як завқи мое ки мо ҳамин кора мекунем. Баъдан дуюмаш ҳамие ки вақти шуморо хуш мекунем, ай ҳамин мо бениҳоят хурсанд мешем. Барои ҳамин барои шумо дарав видео карда мебарем, на вобаста айве ки вақтмон кама ё ин ки зиёда ҳичро нигоҳ накардам. хе барои шумо хе видеои беҳтарин тайёр мекунем. ҳатман ки видеоро тамошо карден, дастгириро фаромӯш накунед. Дастгириҳои шумо пешравиҳои канали ман мешава ва вақте ки канали ман пешрафт кард, ман метавонам ки ай рӯи завқ, ай рӯи комментарияи зиёд дидан, лайки зиёд дидан, просмотр ки нағз шавам. баъд ман тез видеоҳои ҳархела, рецептҳои ҳархела тайёр мекунам. дар канал мемонам то ин ки шуморо хурсанд карда бутонам. барои ҳамин кӯшиш мекунем, мо заҳмат мекашем. аз шуморам қадр кунен, анамо лайкҳои худтона бимонен. кадоми беподписатсия тамошо мекунен, ҳатман подписатсия кунен, барое ки як 70% подписчикои ман, тамошобинои ман беподписатсия тамошо мекунен. ҳатман апа харакои ширини ман якдигарро дастгирӣ мекунем. аллоҳ ай ҳамаи шумо розӣ бошад. барои дастгириҳо пешаки раҳмат, миннатдорум. канали руқияҷонам дар таи комментария закрепит мекунам. нафароне ки агар хоҳиш дошта бошед, метавонед ки дар канали руқияҷон подписатсия кунем, чунки и ютубай фаҳмида намешавад ки пагаҳ ютуби мо кор мекунад ё ин ки не. метавонед ки мара ай канали руқияҷон биёвен. яке агар и каналам ягон хел шавад, барое ки видеои охир монда будам, ютуб худаш удалит кард. намедонам ай кадом сабаб метавонад ки каналмам удалит кунад. барои ҳамин шумо мара ай канали руқияҷон ёфта метавонед. агар ягон ҳодисае дар канали ман рух дод, метавонед ки ай канали руқияҷон мара биёвен. дар уҷа ман кори худма давом метиҳам. некин дуо кунем ки каналам ҳеҷ як нашавад, чунки бисёр заҳмат кашидагиам барои канал. барои иқадар як бигем ки оилаи калон шидан зиёд заҳмат кашидагиам духтаро. ҳазор раҳмати калон. хайр дар паноҳи худо бошен. то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонтон.